Бародари азиз, ҳар як тайти бояд бидонем ки бародарҷоно аз куҷо билет бигирен ва чӣ кор кардан дар кор. Бародари азиз, ман пешниҳодтон мекунам ки бародари боваринок ки алҳамдулилло бе ягон фанда фиреб, бе ягон чиз метавонен смела занг бизанен, бигӯен ки айнои бобои лангарӣ. Бародари азиз, аз дигар ҷоҳое ки ҳастанд дар телеграма ва дар намедонам каналҳое ки фейкан, бародаро надоранд, соҳиби асосӣ надоранд, нагирем бародаро. ба чӣ хотир бародарҷоно? Ба хотире ки билета мега ки 2000 арзонтон мега, 5000 арзонтон меган, худ 10000 арзонтон меган. Шумо нигоҳ кунед, ин сраза нестае ки амита бигириши парди бирафтӣ 5-10 рӯз ту мемонӣ, баъдан мехезӣ ба аэропорта меравӣ ки билетет кор намекуна, фаршивия. Барои ҳам қадар номеро мебурад занг бизанед бародари боваринок, ягон каса бовар накунед.